ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, шахсоне ки дороҳои гиёҳӣ дастрас кардан мехоҳанд, мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. шумо метавонед дороҳои даркории худро аз ширкати шифофармо дастрас кунед ва ҳамин гуна ҳам дороҳои даркории худро харидорӣ мекунед ва ҳам моро дастгирӣ мекунед. дороҳо барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ, барои хароб ва фарбешавӣ, равғани сиёҳдона барои ҳама дардҳо ва боз дигар ҳама намуди доруҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. рӯзи 5 феврал дар шаҳри Барнаули Русия турнири Open FC 17 баргузор мегардад, ки дар он 5 варзигари тоҷик баромад хоҳанд кард. варзигари тоҷик Ҷумабек Ғайюров бо рекорди 2-1 зидди варзигари рус Константин Подонойцин бо рекорди 2-1. варзигари тоҷик Ҷумахон Исоев бо рекорди 1-0 зидди варзигари рус Николай Нестеров бо рекорди 0-0. варзигари тоҷик Умедулло Урфонов бо рекорди 0-0 зидди варзигари рус Андрей Челбаев бо рекорди 0-0. варзигари тоҷик Эраҷ Насриддинов бо рекорди 3-0 зидди варзигар аз Русия Азамат Муслимов бо рекорди 2-0. варзигари тоҷик Анис Ёқубов бо рекорди 3-1 зидди варзигари рус Александр Хамитуллин бо рекорди 6-0. турнир рӯзи 5 феврал аз соати 14:00 ба вақти Москва ва 16:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. чиптаҳоро аз сайфаи расмии Open FC дастрас карда метонед. мо ба ҳамаи варзигарони тоҷик бурдборӣ ва ғалабаҳои дурахшон хоҳонем. чемпиони UFC дар вазни 61 кг Алҷамин Стерлинг боварӣ дорад, ки дар реванш Пётр Янро дар 5 дақиқа, яъне дар якум раунд шикаст медиҳад. Пётр Ян аз ман метарсад ва шахсан худи ман фикр мекунам, ки ин дафъа ӯро бо тариқи сабмишн дар якум раунд шикаст медиҳам. дар якум муҳориба дар ҳар як зарбазанӣ ман ғолиб шуда будам. касоне ки дигар гуна фикр мекунанд, онҳо аниқ ҳамон муҳорибаро тамошо кардагӣ нестанд. ман аллакай тасаввур карда истодам чеҳраи одамҳое, ки боварӣ доранд, ки ӯ аз ман беҳтар аст ва дар ғалабаи ӯ пулҳои худро мемонанд. беҳтарин лаҳза мешавад барои гуфтан, ки ман ба шумо гуфта будам, навиштааст Стерлинг. ва дӯстон, худи Пётр Ян низ ин муҳорибаро фавран ба анҷом расондан мехоҳад. оиди ин чиз ӯ шаби гузашта дар пахши мустақими инстаграми худ хабар дод. то муҳориба ҳолу вақти зиёд аст, аммо Стерлинг рӯзи 9 апрел гирья мекунад. кӯшиш мекунам, ки фавран ғолиб шавам. Стерлинг аз ин муҳориба даст намекашад. ин кор фаъол нест. аз муҳориба даст кашидан ба фоидаи ӯ нест, чунки ин ягона имконияти ӯст, ки барои камарбанд дар пахши мустақими пулӣ ҷанга, гуфтааст Ян. хотиррасон мекунем, ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпиони доимӣ Алҷамин Стерлинг ва чемпиони муваққатӣ Пётр Ян рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев гуфт, ки кай ва дар куҷо бо чемпион Чарлз Оливера муҳориба гузаронда метавонад. муҳориба бо Бенил Дариуш маро ба камарбанд наздик мекунад. барои ҳамин ман дар фикри камарбандам. ман фикр мекунам, ки маро муҳориба бо Чарлз Оливера интизор аст. ҳозир Оливера чемпион аст ва дар ду муҳорибаи охирони худ ӯ малакаҳои хуб нишон дод. барои ҳамин фикр мекунам, ки охири сол ман бо ӯ дар Абу-Даби вомехӯрам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, аз ин суханҳои Ислам Махачев фаҳмида мешавад, ки ӯ дар муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ҷастин Гейҷе ба ғалабаи Оливера боварӣ дорад. акнун дӯстон, савол ба шумо: худи шумо киро рақиби Ислам барои камарбанд мебинед, Чарлз Оливера ё ин ки Ҷастин Гейҷеро? метавонед фикротонро нависед. ҳамчунин дӯст ва ҳамдастаи Ислам Махачев Ҳабиб Нурмагомедов оиди муҳорибаи Махачев ва Дариуш фикроша баён кард. Нурмагомедов боварӣ дорад, ки Махачев Дариушро фавран шикаст дода метавонад. айни замон Ислам дар зали AKA тамрин карда истодааст. ҳозир ман бо онҳо ҳамроҳ шудам ва тӯли як моҳ то муҳориба якҷоя тамрин мекунем. дар муҳорибаи навбатӣ ӯро рақиби хуб интизор аст. Бенил Дариуш. ӯ 7 ғалабаи пайдарҳам дорад. ӯ таҷрибаи калон дорад. ба фикрам ӯ дар UFC 20 муҳориба гузарондааст. ин барои Ислам визафи ҳақиқӣ хоҳад шуд. ман фикр мекунам, ки Махачев Дариушро фавран шикаст дода метавонад. ман сидқан боварӣ дорам, ки Ислам Махачев аз 2 раунд то 4 раунд Дариушро манъ мекунад, гуфтааст Нурмагомедов.
ногуфта намона ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Бенел Дарюш аллакай шаби 27 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то бо зид хонободу сарбаланд бошен.